бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбати ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ақди никоҳ ва фарзандхониро ба ӯҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри Нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хирату фарзона сарчашма мегирад. ҳаминро бояд қайд намоям ки аз 648 нафар кӯдаке ки ба қайди давлатӣ таваллуд гирифта шудааст, аз 409 ададаш мувофиқи анъанаҳои миллӣ номгузорӣ кардаанд. ба қайдгирии давлатӣ ақди никоҳ бошад 351 ададро ташкил медиҳад ки назар ба соли гузаштаи ҳамин давра 60 адад зиёд мебошад. ба қайдгирии давлатӣ бекор кардани ақди никоҳ дар 3 моҳи сипарӣ гашта 45 ададро дар бар мегирад ки аз ин шумора дар асоси ҳалномаи суди ноҳия 31 ададаш ба қайди давлатӣ гирифта шудааст ва 14 ададаш бо аризаи якҷояи зану шавҳар ба қайди давлатӣ гирифта шудааст. мақсади асосии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад ки дар бораи солимии ҷомеа, пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат самгузор бошанд. бояд ҳаминро қайд намоям ки ҳамарӯза тибқи нақшаи кории тартибдодашудаи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар соли 2018 дар ҳама мактабҳои ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти ноҳияи шаҳри Нав вохӯриҳо гузаронда истодаем бо синфҳои болоӣ ва оиди фаҳмондадиҳиҳо оиди баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар он ҷо фаҳмонда дода мешавад ва инчунин дар бораи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва расму оинҳои миллӣ, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва инчунин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон фаҳмондадиҳиҳо гузаронда мешавад. бояд гуфт ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди ба номҳои миллии тоҷикӣ гузаштани шаҳрвандон аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳои муфид дода мешавад.